طرف طلا بازار 14 12 دخترکو 8 قطار اپای بیده اکسیای بهترین پیشنهاد کردگن از میریم با ایپش یک تا به یک تا شما ده نشان میتیم. Ana yoktum. Ana Hamidcan. Assalamu alaikum. İnak bozma. Ben her bu idoda mediyorum. Aksemekle ben ne damı mediyorum. Behtari kani yak bol yak kaçaklı şeftali çileli ha. Akse ilk kadar انا اینایم عکس شدگن همش ارزان شدگن. سلام دوست بهتری دیده. انا برای زنکو کورتوی نویکا عکس هر ایدوی اوبیدخون هم خیلی اودا دارد که عکس کلون میکنه کاری سوو. ассалому алайкум духтаро ва занҳои азиз, ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10,000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номерои ватсапи ман ба нависетон, ман ба шумо ҳамаи он маошҳое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. Бо шумо суҳбат мекунам, кора дар борааш маълумот равон мекунам. Агар ки ба шумо кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. Занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳкунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. Боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. Метавонед ки аз хона набаромада, занҳои азиз, коча ба коча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест. духтаро, як бор дигар мегӯм, кор бо тариқи телефон аст. асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. ҳамин номерои WhatsApp-и ман, метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. агар ки шумо ба кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам. занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонедтон. боз чӣ дар кор аст барои мо занҳо? аз хона набароем, коча ба коча нагардем, тарбияи фарзандонмон кати машғул шавем, бо барзами ин маошҳои беҳтарин гирем. занҳои азиз, аз ягон чӣ хавотир нашавед. ҳеҷ кас шумо маҷбур намекунад ки харидҳои калон карда коча ба коча фурӯхта гардед. мо аз хона набаромада кор мекунем. занҳои азиз, ман худам соҳиби 3 фарзанд ҳастам ва аз хона баромада наметавонам. яъне ки ман аз хона набаромада ҳамин қадар маошҳои калон мегирам ва ба шумо низ ҳамин гуна корро меомӯзонам. раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон. ина духтарако сабукак паплинакои хушро омадай. марҳамат 200 180 сомонда метиҳанд. чӣ расветка дора? ина рангошон духтаро, ира бинен чӣ фасона ранго. беҳад ранги хушро сиёҳош. ина оранҷеви ози мода шидагиай, оранҷевиш ҳастай. марҳамат 4 та расветкая аз хитонам аяминая 200 180 метиҳанд духтаро, то 6 та размер ҳастай. марҳамат. ина марҳамат духтаро. ина духтарако бинен чӣ куртои фасон овардагиан апаё бида барои шумо. ҳатман биёен айпеш бинен. иёшам хушрӯан. ино чанд пул? 200 180 сомон. ира бинен сабуки хушрӯ раскрушони одам беҳад бисёр ай духтаро. мана ина чӣ размере дар корай, чӣ расветкае дар корай биёен 180 сомонда метиҳанд. бори новинка солнышка духтагиай бинен раскрушони фасон. ҳатман омада бо айпеш тамошо кунед. ина паплини доингай материалаш.
аксияи калон. Аз 250 мана нигоҳ кунед 180 да? Моя тамошо мекунед нигоҳ кунед. Мана куртои идона аксия кардагӣ нав овардагӣ. Хушрудиша бинед. Аҷоиб ина бинед. Ҳама намуди рангҳо ҳаст. Ино бо нархошон ҳамиқа арзон духтарако. Ана бо занакое ки мана ин ранги бая сиёҳ дӯст медорам. 180 сомон. То охири навора тамошо кунед арзонош ҳам ҳастай. Мана. Ира бинен саб букаки фасонай баъд рангошон духтараком хе ярки хушрувай. Апа ёбида нав аз бор омадан ҳамаша новинка идона овардаган баъд нархошон нархҳои дастрас 180 сомон бинен ҳамаи размеро ҳастай. Аз 250 сомон 220 сомон караги ҳама намуди рангош ҳастани рангои дигаришон ина бинед. Ина бинед ҳамин қадаршина ич хели ватира рӯз матур. Доинг бидайга. Доингай гли ипек духтаро майдаглак беҳад хушрувай. Ана астани ман бидайга ина бинед. 220 сомон ай оптовуш бо арзон. Ана то 56 мана манда мешав. Мана духтарако бинен чӣ хела светкои хушру дора. Нависед ҳам дона ҳам оптовӣ ҳастай. Марҳамат биен бо айпеш бинен чӣ расветкай дар корайтунам ҳаст. Мана интихоб хеле зиёд мана бинен расветкора чӣ қа расветкои хушру материала бинен ғалфиша чӣ қа паплинаки фасонай. Мана чанд гул омадагиай мана гулошам аз наздик ба ҳазур тамошо карда. Занако барои ин аксияи калон. Бо ана ин чизо қиматам бо ина барои ин арзон кардан аксия. Кардиганои фасон болопӯшои хушру. Размеро ҳама ранго ҳаст ина бинед. Саб букакан дар тобистон мепӯшен духтаро аз болои куртои паплин. 160 сомон аксияш дага 160 сомон. Гулоша бинен бисёруш гулош хеле либосои современи катям пӯшен мешава. Бана. Аҷоибот. Ҳамаи размеро ҳаста? Ҳамаи гуло, ҳамаи размеро ҳаст духтарако. Марҳамат бо биёен айпеш хутон тамошо кунен. Беостинакош чандсма? Ана беостинакошам буда 150 сомон. Ана духтарако ин модела бинед танада чӣ хел хушру меиста. Аз и чанд та расветкаяй марҳамат 160 сомон а? Ана нигоҳ кунед. Ина хушрудиша бинед. Ина бие барои анго. Чанд та расветка? Ҳама намуди рангҳо ҳаст. 160 сомон. 160 сомон апаҷон. Ира нигоҳ кунед. Чӣ хел расветкои фасон, расветкои хушру духтаро марҳамат бо биёен айпеш хутон бинен. Ина беҳад фасонак. Ира бинен танада аҷоиб бо арзона 20 расветка омадай духтаро 150 сомонӣ. Мана беҳад расветкои фасон дора. Бинен чӣ хел расветкои хушру дора. Марҳамат 20 расветка дора. Нархшон 150 сомон. Мана ина бо оптовиш арзон мешидай духтаро. Ина қисми болора биненда чӣ хел расветкои фасон дора. Мана ҳамаш 150 сомон. Ин ранга диди? Хушрӯи ба аксия рафтода ин куртаҳои ипека. Мана 180 сомон, 200 сомон, 180 сомон. Ин борои нав. иҷада белмандову итальянка яҷояш дагай духтаро 180 сомон. Мана касе оптови мегира оптовиш бо арзонай. То 58 размер ҳастай. Аз 44 то 58. Ина бинед аҷоиб шудо. Ина бинед ҳама рангош ҳаст. И чанд сумай? 180 сомон. 150 сумарам нишон чен?
ана духтаро инай модели ки ёз 180 сума буд ку 150 сумаш ҳам ҳастай мана марҳамат бинен беҳад хушрӯа 150 сумаш матоша бинед аҷоиб анами ина бинеда истилиш фасон и чандай 180 сомон хушругиша бинен духтарако чихе фасонан тоби дигар о касе опту мегира бо арзон мешава таре нигоҳ кунед марҳамат кунед занако аксия барои ина бинед материалша баъд киртои балшмерка доре на то 60 размер буда қа хушрӯа иш духтаро и ҳам пешаш ороиш кардагиай аҷоибот то 60 размер ҳаст лабак 100 чапун и 180 мана размерои калон мепурсен марамад апай обида барои шумо овардагиай нархшон 200-180 метиан ира бинен иша ишта хушрӯа ин ки байш атешуд мебро ина бинед мана игла бинен чихегили хушрӯа марҳамат кунед занако аксия рафтудай биред яна ин доинг мегам новинка ана ин аз 200 сомон 180 сомон 170 аз инам расветка ҳаста ина духтаро офтобиш бо арзонай аксияи идона марҳамат апай обида ҳамаи шуморо интизора як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тило бозор 13 дарвоза 14 дарвоза 8 қатор ҳам аз 13 дарвоза ҳам аз 14 дарвоза шумо метавонед назди апай обида биёед ина 170 сомон деҳад хушрӯ ина духтарако новинка молодежка барои духтаракои ҷавон 150 сомон ина бинед ҳамин кали ина бинед матош хел сабукаки ҳарираки ина бинед таплиниш хушрӯи бадай духтаро 150 сомон и варадникош ҷудо мешава апай бида варадникош ҷудо мешавад инаи моделиш 150 сомон нархшам беҳтарин нархай хоҳен биёен дона гирен хоҳен нависен оптовиш бо дигар нархай мана хушругиш беҳад хушрӯай нигоҳ кунед духтаро қафасонакае материалаш духтаро ваяя новинка ай пиш нишон тим бинен чи хеле материалаш аксия ай либосо ай ҳамиҷа сар карда то ҳамиҷа ҳамашон чампуна 100 сомон ина бинед ина чун арзон фурӯшоди барои ина духтаро 100 сомон куртои фасон духтакош аҷоиб ина бинед ҳама намудоша кадомеша ки мегирен 100 сомон марҳамат биёен куртои 100 сомонаям ҳастай гулдороша бинед бо ина кадоме ки мефаҳати гулдор шад мана гулдороша бо мана хелиошаст нигоҳ кунед сангдор гулдор без санг хулас ҳама модел ҳаст иноям 100 сомон тамошобино марҳамат биёен бо айпеш бинен хитон марҳамат кунед аксияи калон ҳама чи намуди мехоҳед нигоҳ кунед каплинако интихобиш бисёр калон гулҳои ипека иёшам 100 сомона мана нигоҳ кунед ҳама намуд стил ҳаст 100 сомон ана ин дуфша бинед барои духтаракои ҷавон чи хушиё интихоб хеле зиёдай духтаро марҳамат инаи спорт стилоям 100 сомон инаи киртапочаҳошон хушрӯе аст ки 100 сомон марҳамат биёен бо айпеш хитон бинед интихобшон хеле зиёдай духтаро марҳамат тамошо кунед хоҳен дархост кунед дӯстони азиз бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад марҳамат кунед
ما شما در جای عبیده منتظریم هر روز تولید عکس مرحمت کنید